ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза интервюи нави Лоик Раджабовро барои шумо омода кардем ва пеш аз оғози навор ба шумо тавсия медиҳем ки ба канали мо обуна шавен ва зангулачаро пахш кунен то ин ки аз ҳама хабарҳои нави мо бохабар бошен. Акнун боша наворро оғоз мекунем. Лоик, аввалин саволи мо чунин аст ки ту акнун медонӣ ки бо зидди Мартинез меҷангӣ ва ба мо гӯй ки ту барои ин мухориба чӣ гуна омода шуда истодаӣ ва чӣ нақша дорӣ? Нақшаҳои ман ҳам дар стойка ва ҳам дар замин ҷангидан аст. Ман тайёрам ки ҳам дар замин ва ҳам дар стойка кор кунам ва мехоҳам фавран ғолиб шавам. Бисёриҳо ба ғалабаи ту боварӣ доранд, чунки ту дар якум муҳориба фаворит будӣ ва гӯй ки ин чиз чанд қадар ба ту мотиватсия медиҳад, ки ту ба фикри бисёриҳо ғолиб мешавӣ. Маро андердог будан доимо мотиватсия медод. Не ки ман намедонам. Ман танҳо баъзе вақт ҳодисаро дигар гуна мебинам ва баъзе вақт мехоҳам ки танҳо ғолиб шавам. А баъзе вақти дигар мехоҳам ғалабаи дурахшон ба даст биёрам. Ва ҳозир дар ин муҳориба ман мехоҳам ки ғалабаи боваринок ба даст биёрам, ки кори ӯ дафъа шудагӣ такрор нашавад. Назари ту оиди ин гран-при чӣ гуна аст? Чунки ғолиби ин гран-при соҳиби $1 миллион мешавад. Албатта ки дар ҳозира вақт барои ман $1 миллион ӯ қадар пули калон нест. Ман просто чемпион шудан ва камарбандро гирифтан мехоҳам ва пеш ҳаракат кардан мехоҳам, чунки ба анҷом додани ин кор ман истодан намехоҳам ва ман намехоҳам ки худро ба $1 миллион ва камарбанд маҳдуд кунам. Саволи навбатӣ чунин аст ки маънои лапа ягуара, яъне лақаби ту чӣ маъно дорад? Ҷавоби ман кӯтоҳ: агар ки рақиб дар панҷаи ман афтид, дигар раҳоӣ намеёбад.